рӯзи мудофиаи гражданӣ дар Гимназияи бо ташкили машқҳои тактикӣ дар ҳамҷоягӣ бо намояндагони кумитаи ҳолатҳои фавқулодда, хадомати давлатии оташнишонӣ, ёрии таъҷили тиббӣ ва милитсия баргузор гардид. ҳадафи он баланд бардоштани дониши хонандагон ва расонидани кӯмаки саривақтӣ ҳангоми ба амал омадани ҳолатҳои фавқулодда аст. мақсад дар баргузории чунин чорабинӣ пеш аз ҳама баланд бардоштани малакаи дониши омӯзгорон ва хонандагон дар соҳаи ҳолатҳои фавқулодда мудофиаи гражданӣ мебошад. хонандагони мактабҳо пеш аз ҳама тартиби расонидани ёрии аввалин тиббӣ ба зарардидагон, инчунин эвакуатсия намудани аҳолӣ аз минтақаи хавфнок ба минтақаи бехавф омӯзонда мешавад. сценарии рӯзи мудофиаи гражданӣ чунин буд. ҳангоми гузарондани дарси намунавӣ дар гимназияи рақами 1 шаҳри Хуҷанд замин ҷунбид. ин ҳолати фавқулоддаи табиӣ боиси садо додани бонги хатар гардид. хонандагон саривақт ба ҷои амн баромаданд, аммо бинои иловагии мактаб аз ҳисоби ҷунбиши замин зарар дид ва чанде аз саломатии хонандагон зери суол монд. дастаи наҷотдиҳандагони мактаб ки аз ҳисоби хонандагони синфҳои болои омода шуда буданд, саривақт рафта осебдидагонро ба ҷои бехавф бароварданд. дастаи гурӯҳи ёрии таъҷили тиббӣ ба онҳо кӯмаки аввалини худро расонданд. маълум гардид ки чанде аз пой ва дасти хонандагон шикаста аст. бар асари заминларза бинои иловагӣ оташ гирифт. кормандони хадамоти давлати оташнишонӣ саривақт ба ҷои ҳодиса омада оташро хомӯш намуданд. барои хомӯш намудани оташ хонандагони гимназия низ баробари оташнишонон фаъолона иштирок намуданд. дар натиҷа толибилмон осеб надиданд. кормандони раисии кумитаи ҳолатҳои фавқулодда низ барои ба ҷои бехавф гирифтани толибилмони осебдида аз болои бинои иловагии мактаб 2 нафар хонандаро тариқи машқҳои махсус ба поён фароварданд. ҳардуи ин хонандаҳо осеб дида буданд. аз ин рӯй онҳо ба нақлиёти ёрии таъҷили тиббӣ савор карда шуда ба беморхона интиқол гардиданд. дар машқи рӯзи мудофиаи гражданӣ ба ҷуз аз сохторҳои дахлдори мақомот, хонандагони синфҳои болои мактаб фаъолона иштирок карданд. ҳадаф аз иштироки онҳо ин баланд бардоштани дониши ҳарбиву тактикӣ ба ҳисоб меравад. инчунин дар 7 синфхона дарси кушоди намунавӣ доир карда шуд. мавзӯъҳои он барои пешгирии ҳолатҳои фавқулодда ва сӯхтор нигаронда шудааст. мақсад аз гузарондани рӯзи мудофиаи гражданӣ намунавӣ, баланд бардоштани дониш و ملکه عملی خوانندگان در ساحه حفظ حالتی و حدود، در خوانندگان تشکر و انکشاف دادن خصلت‌های بلند گروه معنوی، حس مسئولیت شناسی، حس مالکیت دولتی و جمعیتی، تربیت نمودن خوانندگان در روحیه معنوی، هوشیاری و فداکاری در حفظ مرزبونی جمهوری صاحب استقلال تاجیکستان میباشد. باید قید نمود که در چاره‌بینی روزی مدافع گردنی با جز از مهمانان تمام دیرکتوران مؤسسه‌های تعلیمی شهر خوجند اشتراک کردند. آنها رفتی چاره‌بینی را نظارت کرده برای خوانندگان فعال این روز سپاسنامه و تحفه‌های خاطره‌ای تقدیم کرده شد. گذراندن چنین مشق‌ها همساله در مکتب‌های گوناگون شهر خوجند با مقصد بلند برداشتن دانش خوانندگان تشکیل کرده می‌شود. هدف آماده کردن طالب علمان هنگام رخ دادن حادثه‌های فوق‌العاده به حساب می‌رود. زورشی مفنوش کرده امجان ایوب برای برنامه اطلاعاتی خبر.